Калаш нимиш набуд, курча қати инҷош задагӣ буд, гӯшаш бридагӣ буд. Ҳамин хеки задагиам чашм даромадагиай, мағзои сар чошидагиай. Манам мегӯм ки писари ман чӣ қадр тарсу буд ва ин ҳақ хунда метарси. Ман боварӣ надорам ки бачаи ман ин кора кардагиай. кӯдак аз куҷо медонад ки Света чӣ хел мемонад агар нисбаташ ҳамина вай накардагӣ бошад? Ман ягона писарам ай даст додам. Ман мехоҳам ки ҷаноби оли писараш Рустами Эмомалӣ, ман модаре ки ҳеҷ кас дигар надорам, ба додам расаду қотилора пишти панҷара бинам. салом, ман Рустам Азимӣ ҳастам бо шумо дар барномаи ҳаводиси рӯз. Шоми 5 ба 6 июли соли равон дар дараи Варзо аниқташ дар Бӯстонсарои Милан ду ҷавонро ба таври ваҳшиёна ба қатл расониданд. Дар содир намудани ин ҷинояти мудҳиш як навраси 15-сола Алиҷони Ализодаро гумонбар медонанд. Аммо Алиҷон гуноҳашро ба гардан нагирифта мегӯяд ки ҷинояти гӯшношинидро ӯ накардааст, балки Акбар, Усмон ва Ҳабиб кардаанд. имрӯз волидони Алиҷон Ализода, модари марҳум Шӯҳрат Ғолибов, модари маҳрум Исломиддин Шаҳидов ва намояндаи ҷабрида ҳуқуқшинос Қиматхон Розиева дар студияи оила ширкат доранд. модари Шӯҳрати ҷавонмард шубҳа аз он дорад ки дар қатли писараш навраси 15-сола даст надорад. шумо барои чӣ аз он шубҳа доред? ҷасади писарам ёфтам, пишти гарданаш вапше набуда, калаш нимиш набуд писарам, баъд курча қати инҷош задагӣ буд, гӯшаш бридагӣ буд писарама. ҳеҷ маҳал ин кора як кӯдак кардан наметавонад. кӯдак қоил шудааст ки ин 4 нафар дигар касан дуташа овардагӣ ҳастанд, ази как шоҳид пурсидаистанд. ман ягона писарам ай даст додам. ман мехоҳам ки мисол ҷаноби оли писараш Рустами Эмомалӣ, ман модаре ки ҳеҷ кас дигар надорам, ба додам расаду қотилора пишти панҷара бинам. Дар ҳақиқатан беҳад безеб киштагӣ бидак бачам, дар аввал буғӣ кардагиам, баъд киштагиам ба курча задагиам. Ҳамин хеки задагиам чашм даромадагиай, мағзои сар чошидагиай. Бачаи Варзоб рафтем, як қолини пури хуна, мо мӯи сари бачама шинохтум дар болои қолин, мӯи сарша шинохтум, мағзои сари ҳарду бачаҳо чошидаги буд. мо ҳамара ба чашми худ мондидем, гӯши бачаи бридагӣ буд, беҳад ҷароҳатошон вазбин буд. ҳатто ман фарзанд ҷасадша дидагӣ нестум. дуровардан тобута 10 минут ҳавлӣ дуровардан ва буровардан бурдан. ман баъд ай телефонҳои одамо, ман ҷасади писарма айлави дайро ёфтан шаба ҳамаша ман ай телефонҳои одамо тамошо кардам. хуб кардан ки мара нишон надодан, барое ки беҳад ваҳшиёнаи бад буд. рӯшан намешид шинохтан. фақат писари мара айду дандону шинохтан. бобош фақат вақте ҳамин қанигоҳ кардан нашинохтан, мӯи сараш баланд буд, ай мӯи сарашу вақте даҳанша кушодан ду дандони шикорӣ дошт бачам, бобош ай дандоно шинохтагиай. даже либосои бачама 4 та туфли бачама пӯшидагӣ рафтагианд. ин кас дуруст мегӯянд ки 4 пар туфли писарашон набуд, барое ки Алиҷони Ализода мегӯяд ки инҳо 4 кас буданд. ин кас писарашон ҳамаи либосоша, бисёри либосоша бачаи Варзо бурдагианд, барое ки бачаи нозуктабиат буд. вақте ки куштора содир карданд, бо либосову туфлиёшона пӯшида баромада рафтанд. Алиҷони Ализода шубҳа надорум, барое ки як кӯдак наметавона иду ҷавона бо таври ваҳшиёна бикушад. мехоҳам ки суда айсар бигардонанд, тафтишот айсар бигардонанд, барое ки ҳақиқат рӯ бизананд. қотилои асосии писарма мехоҳам ки биёбанд. тариқи телевизион писари шумо гуноҳро пурра ба гардани худ гирифта буд, аммо баъдан мегӯяд ки ин тӯҳмат аст. худи шумо чӣ мегӯед? гуфтаниам ки дар ҳақиқат тӯҳматай бачаи ман ин кора кардагӣ нест. бачаи мара дар ток мондагиам, задагиам ки ба гардан мегирӣ. манам мегӯм ки писари ман чӣ қадр тарсу буд ва ин ҳақ хунда метарси. ман боварӣ надорам ки бачаи ман ин кора кардагиай. Қиматхон Розиева, намояндаи ҷабридаҳо. дар таҷрибаи қариб 40-солае ки ман ҳам мақомоти прокуратура кор кардам, ҳам адвокат будам, ман то ин дараҷа бесаводона тафтиш бурдани ҷиноятро надида будам. ино чанд бор муроҷиат кардам ба мақомотои ба шабакаҷаи ино муроҷиат кардан ки писаромон гум шудааст, писаромон гум шуд. аризаи инуро ягон кас қабул намекунад. аз назар гузарондани ҷои ҳодиса аз ҳама муҳимтарин ҳаракати тафтишотӣ аст. онҷа ки мехост аз рафт аз мақомоти пешбурди парванда
олоти содир шудани ҷиноята пайдо накардааст, соату вақти содир шудани ҷиноята пайдо накардааст, муқаррар накардааст, сабаби содир шудани ҷиноята муқаррар накардааст, тарзи куштора муқаррар накардааст. яъне ки ҳеҷ аст. Савол додам ки шумо гуфтед ки олоти содир шудани ҷиноят табар аст. дар сурате ки дар табар изи дасти судшаванда нест, фрагментҳои мағзи сар пайдо накарданд, хун пайдо накарданд, чӣ хел шумо дар кадом асос ина шумо олоти содир шудани ҷиноят ҳисобидем? ба саволи ман ҷавоб надодам. Ба муфаттиш суол додам ки дар вақте ки агар ба гуфти шумо ба табар ноболиғ зада бошад, тамоми деволу тамоми вай пардаҳо пури хур шуданд. барои чӣ либоси вай? гуфтанд ки либоси инорам пури хун буданд. ман гуфтам мана либосе ки шумо аз хонаи ализодаи алиҷон аз хонаи падару модараш гирифтен, унҷа ду қатра, як ба фикрам дар бурукаш якҷо қатраю, баъд дар футболкаш як қатра ёфтагия, дигар нест. коршиноса даъват кардем, коршинос гуфтанд ки аз сабаби кам будани ҳама хун мо таҳлил кардан натонистем ки ин хун ба кӣ тааллуқ дорад. алиҷон нишондод додааст ки ино 4 нафар буданд, ин ҳамашон ба ҷои вай машқ мекардагӣ варзишгар, гуфтагӣ ки мана якташ даруш мана ҳамин вай дорад. вақте ки ман суол кардам ба корманди шӯъбаи корҳои дохилӣ, он кас гуфтанд ки хаёлои бофтаи вай. вақте ки мана ин ваколатдиҳандаҳои ман гуфтанд ки мо мерем дар пеши хонаи ҷаноб шаму нарӯз мекунем то қотилои асосии писари моро пайдо накунанд. бинед дар байни ду рӯз ӯ одаморо пайдо кардан ёфтанд, яъне ки хаёлоти бофтаи ноболиғ набудааст. баъд ман савол кардам ки шумо ба чӣ кор машғул будед? ба муфаттиш савол додам. гуфтанд ки ман ба ҷамъоварӣ далело. гуфтам шумо чиро ҷамъоварӣ кардед дар сурате ки 4 камерае ки будан, видеокамерае ки будан дар наздикии ҳамон, онҳоро нагирифтем? гирифтам. бе риоя кардани оддитарин қонуни процессуалӣ ягон протокол тартиб надодам, аз назар гузарондан дар ҳузури холисон нагузарондан. писарак шоҳиди ҳамин куштор шудагиай, шоҳиди куштор шудагиай. ин вақте ки қафош ки сур мекунанд, унҷа бо камера мега ки ман тарафи поликлиника рафтам, ҳамунҷада ман мега рафтам, паноҳ шудам ҳамунҷада. унҷада камера аст, камераи унҷарам кор намекунад. муфаттиш мега ки ман сардухтора телефон кардам ки ам камерат кор мекунад. ин чӣ вало шуд ки 4 та камера ягонташ кор нашоямад. ман ҳамун шоҳиде ки камераша гирифтагӣ будам, гуфтан ки гирифтам баъди 3-4 рӯз фурӯшандаи ҳамон мағозае ки дар наздикии гирифтан. яке аз ҳамун камераҳо ба ҳамун тааллуқ дошт. гуфт ки гирифтан камераи ман коршоям буд. гуфт гирифтан, гардонда овардан ва аллакай ҳечи надорад. аз тарафи ки тоза карда шудааст? акун ки гирифтагӣ бошад ҳамон ва барои ҳамин ягон санад тартиб надодам. дуюм ҳолате ки ҳаст, инҷа ба ноболиғ ба ғайр аз содир шудани мани куштор, бо унҷа дуздиянам айбелон кардагиянд. гӯё ки ноутбуки марҳум Шӯҳрата дузида бошад. вай ноутбукда ягон изи дасти ин бача нест. модари ваколатдиҳандаи ман бар нозири минтақавӣ савол карданд ки ман пурсидам ки ноутбуки писари ман дар куҷои шумо? гуфте ки дар дасти ман. он ноутбука ки сипориш метиҳад, соати чанд, кадом рӯз, ҳамае вай кардагӣ, кур кардагиянд, нест кардагиянд. ягон чиз нест. наход то ин дараҷа мақомоти пешбурди парванда ҷиноята ҳама хел тафтиш бурдааст ки ягон далели ҳамун иштироки ноболиға пайдо кардагӣ нестанд. фақат бо роҳи зӯроварӣ, бо роҳи фишороварӣ. ман мебахшед 40 сол ман дар ин мақомот кор мекунаму дар ин ман намедонам ки кадом воситаву роҳҳоро истифода мебарам. кӯдак аз куҷо медонад ки света чӣ хел мемонанд агар нисбаташ ҳамина вай накардагӣ бошад? сезода дар камерае ҳаст ки барои ноболиғонат. вақте ки аз нишондодаш даст мекаша, ӯро мегирану ба дигар камерае ки болиғо ҳастану бо пештар суд шудагиам ба ҳамон вай мекунанд. вай омадагӣ буд, тамоми рушд задагӣ буд. ман шахсан ҳамчун ҳуқуқшинос
ба содир шудани ҳамин ҷиноят аз тарафи ҳамин ноболиғ ман боварӣ надорам. вай агар ҳамун куштор ҳамун ноболиғ содир мекард, вай аллакай аз ақл бегона мешуд. на сабаби куштора муқаррар кардан, на олати содир шудани ҷинояте мухтор кардан, на вақти содир шудани ҷиноята муқаррар кардагиан, на сабаби содир шудани ҷиноят. дар сурате ки ман ин ҳолатҳоро муқаррар накардам, мо чӣ хел мегӯем ки ҷиноят кушода шудааст. як кӯдаки ноболиғ задан, маҷбур кардан, мана намедонам чӣ қадр шиканҷаш кардан, ина худаш медонад, худои тори сараш медонад, чӣ қадр шиканҷа кардан, ба гардан гирифт, омад дар суд, аз нишондодаш даст кашид, дигар ҳечи нест. ҳолати корро ба назар гирифта, мо ба ғайр аз он ки ба тафтишот иловагӣ баргардондани парванда, мо ягон чизи дигар аз суди олӣ талаб надорем. мақомотҳои тафтишот корушонро кардан. ко мебинем ки мақомотҳои судии мо он чӣ ки дар конститутсия нишон додааст, он чизе ки қонун талаб мекунад, ҳамна риоя мекунанд ё ки намекунанд.